Sanyo Records Blacklist Badik Memnunum şagiryanakı Mara azob nate Memnunum şagiryanakı Memnunum şagiryanakı Ahi Batok tati aşka ettin ندارم Arrangement boy Amer Zaptiavoz از студияи Best Rap Stars Records. медонум намехоҳӣ огоҳ бошум ай дардат неки фаҳмиду шавҳарат намерасидай ба қадр депар шикастаи ма мемулум шагирянаки ҷон ма ҳозирам метумад ма ҳаму майдаҳаки ма ҳамуе ки ақлиш намегирад да ягон кор майдаҳаке ки да 17 солаги арӯз чашу дод ма ҳамуе ки чашидам маззаи банги чарса ма ҳаму кӯдаке ҳастам ай дастам гирифти даста баъди шу каданат ҳароми ақли ма пухта шидак хидмати пора кардам дӯст доштам нодихта шидак ки берам одам нашидӣ ма бас накардам ай ту да хушрӯву шомад не ки ма ҳавас накардам бадик бас ки ҳичка нарасид ба қадри сӯхтанат аю да хушрӯва шомада дӯст медорем гуфтанат ма да ғайри ҳарфи ме дар конеста ягон зоташ рӯзе мия пеши ҷонаш не ки болои хака ҳамуҷа мехоҳам бинам чеҳраи хатота баъд як чизи дига бифаҳмам шуви гадота ки ай пешим наброя ба номи аллоҳ гуфтестам резам мекунам бала боланди солаги ман сӯхтестам аски ғамзадаи қамардум ашиқ нестай не иқа ашиқ ҷенима ғама надидестам мара мегӯяд чӣ ғам дорӣ ки аю бо фарқ доштам ӯ ашиқи машиқам ашиқи ман сар доштам ман надонистам ки биди то хити таш мекунам чӣ хати нағзаш бинӣ дига кас хушбахт чӣ мекунам коша аввал медонистам бевафои ту медонистам ба худо намерафтам ай қафои ту гарда рӯзае ки бети ман хизда будам сад бак дию меташ рӯ ба рӯ хизак будам натонистам харидам падаркаш кунам датам не ки аи так калоша язда паданка гадатам катаги дару миллион фахрат беҳисоба даеди соли зиндагӣ да қисматат азобат соҳиби кӯдак нашиди байни раҳда мондакат пират кадаеди сол бисёр азоб додакат дастои ма бастаги ай коре кардан намеша ранги ту духтаре беақл доим пишти дар меша ишавам хоба дидам нома гирифта гирьяк кадести мардум мега мурдаю не ки бовар накадести бахайр боша хоби ма худое чӣ нашава мурданам қариб омадай бигениш ки зиғ нашава эт беурам зиғ намеша уя намуд берам ай дига намерам на горни алиш мекунам раҳма бахайр боша хоби ма худое чӣ нашава мурданам қариб омадай бигениш ки зиғ нашава эт беурам зиғ намеша уя намуд берам ай дига намерам на горни алиш мекунам раҳма беҳтарин репҳои ошиқӣ дар канали Valik TV. VIP Rap. Лайкро зер кун ва подписатсия карданро аз ёд мабарор.